Yaktashı şumu mehune, yaktashı oilatu mehune, yaktashı padaratu mehune. To bir чизи хуба. Амин Нурсултан Назарбаев гуфта буд ки ҳамин лучший наставник это книга. Терпеливо ждет, когда ты читаешь. Беҳтарин устоз. Чуваки сабр карда меистад, кай ту вақт меёбӣ. Хуби ҳамин чӣ? Ман ин чиза таҷриба карда 26 сола таҷрибам гуфта истодам. Ҳамон шогирдҳои ман ки ман дидам ки ҳамин киса хунаш ба мо ҳам муносибати оилавиш дига шуд, ҳам падару модараш фаҳмишаш дига шуд, ҳам вес фарзандош қабаташ бестода бизнесаш ёрдам кардан асар. Чуваки фикронаи ҳамаш якхела шудаш дар кор. Ҳамон сеннасте ки шумо ба ҳай фарзандам буданаш дар кор кор. Ҳамоно якҷоя аста ҳамин ба натиҷа дод. Китоба ма ҳамин навистагӣ ки ранги соата бидем дарунаш ба махавико ҳамин махавико ёрдам мекунад соат беспрерывно гарда. Нагрузка тақсим мешавад. Соат ба баъзиш махавик калон, баъзиш майда, айна оила барӣ. Ма ҳамин хел навистагӣ ҳастам ки ҳар як китоб як параметри ҳаёти шумо дига мекунад. Якташ мишления дига мекунад, якташ даромада зиёд мекунад, якташ муносибати ба худ мекунад, якташ шумо ба ақлатуна пурра мекунад, духовност мекунад шумо, сеннастотуна ба худ мекунад. Ҳар як тиҳава як параметра месозад. Аста-аста мебинед ки 2 сол 3 сол пас мо шахсиятатун дига шуд. Ин беъазару семейни культуратума таъсираш расиданаш дар кор. Агар ин кора кунед осонтар меша оила қати суҳбат карда, гап зада кор кардан. Ҳамин оила ёрдамчӣ буданаш дар кор.